борига дӯстони азиз, ми видеобараши ман ба ҳамон одамое ки ман намедонам барои чи айма мепурсем исоқу фаём барои чи имрӯз назатиё имина Муҳиддини Кабирӣ хап аст барои Швейтсария, барое ки Қуръона дар доданд. Якумаш Муҳиддини Кабирӣ тай юбкаи политикои европейски да букашдаги сояги аст. Як трус одам аст, як негодяй одам аст, як син сатана аст. Руша нигоҳ ки вчерашний какашка, подонок, мразь просто. Ман туфкаяги ҳастам дар историяи Муҳиддини Кабирӣ. Главный хоин аст. Як курнамак одам аст. Ва садқаи хубият ҷаноб кунам. Имрӯз биромада шакал ҷадидесай. Чӣ ба намебурой? Эй калабок. Ман тира гуфтесам. Эй син сатана. Барои чӣ намебурай гап зани? Мардум айти талаб дорад. Европа озодӣ налокша бо чӣ хел мефура зиндагӣ кӣ? Барои чӣ эй назатиё, эй ҳаромзодо? Охи бо мебурай мегӯяй ки шумо мардуми аз ватан берун дар территорияи Российской Федератсияти шумо ғулом ҳастед. Ки аст ғулом? мо дидестед ки шумоед ғулом. Тарсидагӣ ҳастед. ҳамин хел аст? шумо мехезед бо зидди президенти Российской Федератсия ҳар хел сухан гап мезанед. ку ягон политикаш, ку ягон неважно ки аст, чи аст. зидди религия гап занад, худаш гуфтагӣ аст президенти Российской Федератсия ки айтаи замин мекану мебурорамаш дар пеши қонун ҷавоб медиҳам. Ки аст ғулом? худо бизана шумо. Ман гуфтам, и бо мегӯм, ин назатиё барои $2 дини мо шуморо фурӯхтагӣ ҳастанд. эй мардуми шарифи Тоҷикистон, бовар кунед мара. ку чӣ ба якташ гап намезанам? чаро? саволе аст. Барои чӣ? барои чӣ намебуранд гап зананд? лекин бо мора мегӯянд ки шумо номусулмон ҳастед, шумо ғулом ҳастед. ғулом ки аст? ҳар минути секунд занг заесан хоино. ман телефона гиром мекунам, занг заесан. мегӯм эфир да бубуроем, намебуроям. рӯзи ҷумъа мо эфир даем. бубуроем гап занем. ман як савол дорам шумода. барои чӣ эй назатиё, эй группаи 24 талбинчо? Европа страна озоди ҳаст ки чӣ хеле фурат гап зан. барои чӣ намебуред одиночки пакет? барои чӣ? маълум аст ки ғуломед. маълум аст ки истифодаатон бурдесам. маълум аст. ба худои қасам маълум аст ки шуморо ранги проститутка истифода бурдесаед. не только шуморо, даже ҳамон одамое ки дар бари шумо ҳастанд ай 18 боло, ҳамаша истифода бурдесам. бале? исоқ фаёб рост мегӯяд? бале, рост мегӯяд. имрӯз одамое ки дастгиритон мекарданд шуморо назатиё биромада мара занг заесанд, ай шумо недоволни ҳастанд? чӣ ба намебуред гап занӣ? Муҳиддини Кабирӣ, эй негодяй, эй калабок, чурбан, барои чӣ намебуред гап занӣ? худо бизанад ра курнамак. бимбирай риста. бо изоно кашида мегӯяд ки ман дием одамам дар ҷумҳурии Ислом. там сари қаври Нурӣ. як далбоёб дига Нурӣ буд. астатка ки ҳасти ту? астатка як чурбан ҳасти ту.